Салати ҷаноза. Оҳиста оҳиста авлатҳо оҳиста бачо. Çıkalım. Ибрат барои мо шумо ҳаст. Албатта ин кас яке аз шахсиятҳои бузург дар вилоят ҳисоб мехӯрад. Дар олами анамин нависандагону шоирон ҳисоб мехӯрад. Мо ин касро аз кӯдакӣ мешиносем. Бисёр каси хуб буданд, дар халқ хизмат карданд. Ҳамин дар газети СССР ҳамин бисёр мақолаҳоро менависонданд, ҳамаи таҷрибаовар буд, ки дар ин замон ин хейру нависондан кори ҳазил нест ба шумо. Ин шахс бисёр шахси тавоно, шахси хуб. Худои Ғафур ҳар каса хеле обрӯ наметиҳад. Яке обрӯро ба охир бурданам кори ҳазил нест, кори шӯхӣ надорад. Албатта Худои Ғафур ҳамаи мову шуморо муаккал кардааст, вақт додааст, муҳлат додааст. Аз вай муҳлат як зарраи зиёд ҳам ҳеҷ кас наметавонад истиқомат карда, як зарра камам наметавонад истиқомат карда. Инҷа ба бисёр аст, як ҳисоби шаҳр ҳисоб мехӯрад. Агар ҳақдаки ҳисоби ҳаққул-абд ҳаст, ҳаққуллоҳ ҳаст. Албатта ҳаққуллоҳро Худои Ғафур ба илми қадимаш мебахшад. Ӯ худи бахшадӣ меҳрубон аст ба ҳама сурат аст. Аммо ҳаққул-абд чиз аст? Касе аз касе ранҷидааст, касе аз касе ягон танги қарздор ҳаст. Бародаро, муомилоти зиндагида ҳаминда агар ба шарте ки кадоме ки аз ин кас ягон танге гирифтад, ин ҷои шарм ҳаё нест. Бояд ки ман қарз дорам. Агар ба шарте ки ин кас накадоме бошад, ман инҷо ба ҳаст бародаро, рафиқҳои наздикшон инҷо баста мекунам. Ино ҳамаш мукаллаф мешаванд, ба калам мегиранд, ин корро мекунанд. Аммо агар ҳама ин холис бошад, ҷанозаи инро хондан бисёр зарур аст, ки ҷаноза бихонед, ба ҳаққаш дуо кунед. Барои он ки ҳар рӯзи қиёмат инсона аз қарз мепурсад. Агар аввали рӯзи қиёмат рӯза намоз бошад, агар ин қарз, агар қарздор бошад, як гом ҷаноза қабул намешавад назди Худованд. Агар аз касе ранҷида бошад, агар ҳамун одам омада буги хел ман ҳамин одам ки ман бахшидам, ё ин кас дар ҳамун фарди қиёмат ҷавобу савол медиҳад. Мо пешвои миллати мо чикор кард? Анамо 80 000 грезара суб баста оварданд. Мо бояд сухан қатӣ мо бародари худмонро бахшида наметавонем. Агар рафтаю бародаро ягон сухан як хамдория хеле чизани мумкин аст, ҳамсоягария ҳам чизани мумкин аст. Аммо бояд ки мо шумо бубахшем. Агар бача набахшем, Худо моро намебахшад, Худо моро намебахшад. Ин банди Худо аст, мо ҳам банди Худо ҳастем. Дуо мекунем, Худои Ғафур пешвои ин додари моро, роҳбари моро равшан гардонад, имона ҳамроҳ кунад. Ани баробари қаланаҷи, ани бузурго, ин қаланаҷи, ани рафиқҳои мо ҳамаш ана мана сари бисёр бахувват бобои мизроб омадага. Ин кас одами бисёр одами дар мо ин касро нақ мешиносем, сарсабири газети мана чи СССР аст, бисёр каси хуб аст, авлоди хуб аст. Инам Худои Ғафур ин касам Худо ба камоли хеле расонад. Ана барои қарамии шумо ба ҳар як ҳаме мешо савол дар номи амоли ин акаи мо Худованд додани мо нестагардонад, хелбоша равшан кана, имона ҳамроҳ кана. اللهم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار برحمتك.